интизори чист? интизори дарди танҳоӣ, ба соат дам ба дам нигаристан, занги телефони модар, дуои падар, гиряи тифл, ба тиреза ҳар дақиқа нигаристан, бетоқатона ба ин тараф он тараф қадам гузоштан, мисрае эҷод кардан, бедорхобии наварӯз, ҷомадонро кушода дам ба дам либосҳоро таҳ кардан. интизорӣ бадтар аз марг буд. инсон ҳамеша интизор аст. муҳоҷират интизорист. модари чашминтизор ҳамеша чашм барои фарзанд, ҳатто вақти хӯрокхӯрӣ андеша мекунад, ки ҷигарбандаш дар ин дурӣ чӣ хӯроке хӯрда истодааст. дар телефон ҳамеша модар мепурсад: бачам гушнаӣ, ташнаӣ? ҳатто ҷавоне ҳаст, ки тӯли 18 сол меҳан нарафта, якеро маҳбас карданду дигари шиноснома гум карда, савимӣ мегӯяд, ки чӣ хел бепул ба ватан равам. ҳама механданд. чорумӣ бемор аст. имрӯз муҳоҷират интизорист. бигӯ чаро? ҷавони муҳоҷир ба ватан рафта зан мегирад ва наварӯсашро танҳо гузошта озими Русия мегардад. ба хотири як бурданон, ҳолон ки беҳтарин лаҳзаи ҳар як инсон бо хонавода будан аст. дигар ҳама ҳеҷ аст. беҳтарин неъмат ин наздикони моанд. вақте ки падар аз даст додам, эҳсос кардам, ки чӣ қадар лаҳзаҳои бо ӯ будан бароям хуштарин соате будааст. муҳоҷират интизорист.